Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар 112 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф Калинин мешавад, дар инҷо релакс, дар он ҷо бошад масҷиди Мехкалон ва рост Испечак мешавад. хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст, пеши Тадезда. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат мана ҳамин ҳавлии фурӯшӣ бениҳоят як ҳавлии калону хуб мебошад. ҳавлии фурӯшии имрӯзанавормон иборат аз 10 сотиқ замин, бинои 2 ошшонага ва 8 дар хона мебошад. ҷойгир аст дар ноҳияи Сино 112 микрорайон, қариб ки бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Оли дар вақти навор ҳамаашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҷои об, ҳоҷатхона, дар ин тараф бошад боз як ҳоҷатхонаи дигар ва ошхона ва дар он ҷо як меҳмонхонаи калон. Медароем ба даруни бино. якум ошшона мебошад. ҳамаи чизу чораи якум ошшона меистад ва чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо 5 та дар аст ва зинапоя. ин ҷо якум ҳуҷра, дари берун, дуюм ҳуҷра, ҳамом ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳамин ҳуҷра сар мекунем. тамошобинони гироми, як чизро хотиррасон мекунем ки ҳавлӣ иваз ҳам мешавад. оли дар охири навор ҳамаашро мефаҳмонем. ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳамом. хона бо барқ ва об таъмин аст. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чӣ хеле ки гуфтем, ҳама чизу чораи якум ошшона меистад. ва ин ҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. сабти якум ошшона ба анҷом расид. акнун мебуроем ба дуюм ошшона. дуюм ошшона чӣ хеле ки мебинед дари алоҳида дорад, медароем ва дар дуюм ошшона балкон аст, як балконча ва 4 та дари дигар. чорум ҳуҷра, панҷум ҳуҷра, шашум ва ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар даруни ин бино 7 та дар хона ҳаст. ҳаштум хона дар берун мебошад. дӯстони азиз, як меҳмонхонаи калон аст. ва ин ҷо панҷум ҳуҷра, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чизу чораи дуюм ошшона қисман меистад дӯстони азиз, яъне якум ошшона ҳама чизош меистад, дуюм ошшона қисман чизу чорааш меистад. ва ин бошад шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин ҷо бошад ҳафтум яъне охирон ҳуҷраи истиқоматии ҳамин бино. чӣ хеле ки дидед, даруни бино ба пуррагӣ таъмир дорад. медароену зиндагӣ мекунед. ва тамошобинони гиромӣ, ин зинапоя барои баромадан ба мансард мебошад. бино мансард ҳам низ дорад. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, замини ҳавлӣ 10 сотиқ мебошад, бениҳоят калон аст ва худи биноам калон мебошад. нархи ҳавлӣ $110,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва дар ин ҷо ҳаштум ҳуҷра, як меҳмонхонаи калон, ошхона ва ҳоҷатхона. ҳавлӣ дар бениҳоят ҷои хуб ҷойгир аст. 112 микрорайон, пеши Тадез, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. ва ин ҷо ҳаштум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ҳавлӣ дар умум 10 сотиқ замин ва 8 дар хона дорад. ва ҳавлӣ иваз ҳам мешавад бо ягон духонага болои пул дода шавад. ва ин ҷо ошхона. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. чиз саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед.
аз мо танҳо реклама. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.